салому алейкум дӯстони азиз, субҳ ба хайр. Духтарако, магазини Victoria's Secret бо омадем. Иҷада боз ҳам аксия ва борои новинка будай. Марамат то охири навора тамошо кунен. Тарафи пажаркай байни сеюму чорум дарвоза. Ряди магазинои шишагӣ мешава. Мана нигоҳ кунед, байни сеюму чорум дарвоза. Ряди магазинои шишагӣ. ҳозир ворид мешавем, бо ма аз нишон метам чӣ доранд, чӣ новинка овардагианд, баъд бо чира аксия кардагианд. Духтарако, медонам ки бисёриҳо интизоранд новинкаора. Ана духтаро, ряди магазинои шишагӣ байни сеюму чорум дарвоза. Ана мин нуқтаи савдо. Магазини Victoria's Secret 126 магазин. Нигоҳ кунед. Ира бинед духтарако, чӣ хел фасон новинкаҳои хушро оварда иҷада. Мана киртачо ҳама намудо омадагиай. Марамат хоҳишмандо, касседа дар корай метавонанд биёянд бо айпеш хутон тамошо кунанд. ҳозир я умумӣ када аввал нишон метем, баъд бо дигар ваёша ҷудогона ҳамаша ма шумода пешниҳод мекунам. Бинен эксклюзивни пенюару пижама. Ира бинен чӣ хушрӯчай. Танҳо дар нами магазини Victoria's Secret. Ира бинен маҷкои хушрӯ, тунҷкои фасон. Қаборои нав хушрӯ омадай духтарако. Ира бинен. Духтарако, нигоҳ кунен. Аввалин чизе ки ман мехоҳам шумода нишон тим аксия рафтестай. Анами модело беҳад пенюари фасони хушрӯай бо материалаш я намуд хушрӯай бовар мекунен. Ино 250 сомон буд, ҳозир аксия шидай 150 сомон. Размеро аз размери майда то калона мешава. Размерои балшимер кадаям меша. Нигоҳ кунед хушрӯгиша. Материалаш лайкра ном дошта, хеле халадо кайда, хеле салқина ки хушрӯ мегира. Манам стилша бинен чӣ хел духча фасонша, чӣ хел аҷоиботай. Марамат 150 сомон. Ина балшимер кадаям беҳтарин стилай. Марамат метавонен дархост кунен. Ина расветкоша бинен бо чӣ хел расветкои фасонак дора. Духтарако, идвойкора биненам қа хушрӯча. Нигоҳ кунем брукошон кати халатаю баданам хе поча доран. Оригиналош 150 сомонай. Ази чанд таглай нигоҳ кунед танада чӣ хел хушрӯ ва материалшон фасонакай. Шушта мепӯшен. Пахтагия аҷоиб хушрӯ. Ира бинен. Пахтаги майчняй хулас духтаро. Марамат бо метавонен дигар расветкаоша аз хичон пирсен сурат мепартоянд туна интихоб кунен. Нигоҳ кунен. ой то охир навора тамошо кунен. Халатои тоқаям доран. Халатои тоқашонам мемонем. Интихоб кунен. Марамат метавонен биёен айпеш тамошо кунен. Метавонен нависеншона хичон шумода дар ва как доставка мекунан. Ина духтарако, ина ё халатои тоқашай 70 сомонай халатчам бинен чӣ хел хушрӯча. Дамзеб фасонак материалаш беҳтарин. Аз инам чанд та гил дора. Гилоша нишон тен чанд расветка дора, чанд гилакои хушрӯ дора. 70 сомон. Ира бинен охир размеро ҳаст. Ина дар кор боша ҳатман биёен ё ки нависеншона доставкатон мекунан. Бинен чӣ хел хушрӯчан расветкаоша, узороша бинен чӣ хел фасонакан. 70 сомони. рақамашон ҳаст дар экран. баъд доставщикшон духтарака инорам. ина ба ҳазур метавонен дархост кунен, дара бурда мерасонанд туна. Инчунин ана хе двойкои бишкек доран. И бишкек тоза якум сортошай. Дарозай қадошон, дарозтарай қадошон аҳамият бутен. Нархои ино чанд сомай? 100 сомон. Мана шушта мепӯшен. беҳад узорои хушрӯ дора. оз дига узорошам нишон метим. ина тамошо кунено. интихоб кунен духтарако. саб букак паплинак дар хона метавонен ки пӯшен. Мана эшаишта хушрӯ, эшаишта хушрӯ. Размеро ҳамаш ҳаст духтарако. Мана духтаро куртои кристианкаи саб букаки бори гуанҷура бинен духтарако. аҷоиб хушрӯ. паплинакои якум сортан. ина саб букак. ҳам размерои майда доран, ҳам калон. касе дар корай. Марамат магазини Victoria's Secret биёен 100 сомонай. Бинен. ира шушта мепӯшен. ҳичи намешам қа удобни хушрӯаям қа мулоимай. танада роҳат мекунам. медонен да об намедроя ҳангоми шуштан. ана баъд бинен балшимеркошам ҳастай. ини модел I42 то 54 тақрибан мешава. анаи балшимеркош бо размерош калони хушрӯанд. хулас ҳаминоям 100 сомонанд. ина бо нависеншона бо суратора мепартоянд. интихоб кунед ё ки биёен айпеш хитон бинен. ира бинен чӣ хел гилакош нежни фасонаки хушрӯча.
اینا 126 магазини Victoria's Secret. و دخترایش بینین قفسونچه ای برای خونه بهترین وریانت размерой колони хушру дора диден аҷоиб материалш хушру 100 сомон ина расветкоша бинен бо чиқар расветкои фасон дора материалша шушта мепушен марҳамат дар кортон боша ами скриншот кунен равон кунен дара ва как шумода доставка мекунан ана духтарако ина четвёркора боша бисёриё интизор будан марҳамат 200 сомон буд четвёркаш ҳозир 100 сомон шудаги атласови қарасветкош хушрувай баъд бо 250 сума пятёркаш буд ҳозир 120 сум шидай 250 сума ина иш пятёркашай 120 сомон и четвёркашай 100 сомон ина расветкоша бинен атласаш янамуд мулоима ки хушрувай ки ина каседа дар корай арусакои азиз марҳамат магазини Victoria's Secret биёед омада натонен нависен хчон бурда мерасонантуна на духтарако қисми дӯстдоштаи мо бо шумо распродажаи 50 сомона фасони ира бинен тройкая ира бинен бо чихе рангои фасон дора рисункои хушру дора тройкая 50 сомон ина бинен футболкаша бурук дора ба шортик дора мана марҳамат касоне ки интизор будан магазини Victoria's Secret да омадагия ина успед кунен духтарако 6 та расветкаи бомба беҳад расветкаи хушромадагия кадомаш ки дар кортон мешава ҳами скриншот кунен партоен дара ва каги нами хоҳари мо шумода бурда мерасона ё ки биёин хитон ай пеш тамошо карда интихоб кунен двойкои фасон духтарако бисёриё интизор будан ҳам қамиёш хушрувакай ки хеле мулоимайда шута мепушен 50 сомон ина нигоҳ кунен ҳам остин дароз дора ҳам остин калта инаи кирташай ана баъд бо ҳози дора бурук то 100 килоа занагда и мешава размер ина марҳамат бисёриё мепурсан ина варианти арзонтон ёфтум аксия кати 50 сума ихе нархи аслиш қиматтара юра метавонен биёен метавонен нависен доставкатон кунан ина глоша бинем бо чихе глои хушру дора 50 сомони двойкаяй духтарако ҳозима шумода двойка ва киртои тоқаша нишон метимам қа хушруван ино киртои тоқаш 180 буд ҳозир аксияда 100 сомон шудага ина нигоҳ кунен чихе фасонакай дар хона мепушен беҳад ба роҳати хушру материалшам ҳичи намешава ина 100 сомон киртои тоқаш ана ба двойка дора двойкош 250 буд ҳозир 150 сомон шудага ина двойкошам бинен аз инам гил бисёр аста ина бурукошкати фасони хушру ино ҳичи намешаванд марҳамат ина бо дигар рангош дигар гилош метавонен бо маълумоти бештарша аз хичон пайдо кунен анаи пижамош ҳам қа хушрувай духтаро ино 180-200 сомон будан ҳозир аксия шидай нигоҳ кунен ки шудагиша нишонтон тим 120 сомон шудагай аксияда шута мепушен беҳад расветкои хушру дора баъд то 100 килога одама мешава мана размерои хушруван барои маълумоти бештар метавонед нависеншона ира бинен охи чихе гилакои фасон доранд ҳамаи моделош аст аз ами як дил 3 намуд доранд хулас нависеншона бо шумода мефаҳмонанд сифати беҳтарин ина марҳамат 120 сомон дер накунен ана духтарако танит живатоҳо ҳозир аксия рафтеста инами 350 сомон буд ҳозир 200 сомон шудагиай ина марҳамат расветка бисёр дора модел бисёр доранд шумо нависен дигарошам сурат мепартоянд анаи модело 500 сомон будан ҳозир бошад 350 сомонай аз инам расветка бисёр дора фасон бисёрай шумо бо биёен ай пеш бинен хоҳен нависен сурат мепартоянд интихоб кунен ана духтаро пижамои кӯдакона мепурсиден марҳамат бинен чихе бо хушручиҳош омадай аксия шидан 100 сомон ино 120 сомон ҷош буд ҳозир боша аксияда 100 сомон ина бинен ки шодагиша бо чихе хушручае аҷоиб буд фасонак то 10 солара размер мондагиай каседа дар корай метавонен скриншот карда партоен дарав шумода доставка мекунанд сифатшда гап нест аз ино шахсан ман худам кӯдакода гирифтагим зурай духтаро тавсиятон метиҳам ба духтаракои хушру анаи модело ҳастай инаи сиёҳуш турецки тозаи 280 сомон буд ҳозир аксия шудай 200 сомон мана марҳамат бинен ана баъд анаиш ҳастай и бошад 200 сомон буд ҳозир аксияда 140 сомон шуда материалшам қа хушручай марҳамат ина каседа дар корай 140 сомонӣ ина бо метавонен ҳамроҳи хичон ҳамсӯҳбат шавен маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен ё ки биёен ай пеш бинен
ба тамошобинони азизинам хеле туничка мепурсиден. Ина нигоҳ кунен, оригиналош 70 сомонаи магазини Victoria's Secret ҳастай. Расветка бисёр дора. Ина нигоҳ кунен, расветкаош ҳастай. Баъд бо 50 сомаш ҳам дора да. 50 сомонаш ҳам аз ами туничкаҳо метавонед ки дар ин нуқтаи савдо пайдо кунен. Марамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Рихтару доставка мехоҳен ё ки омада аз пеш диданен, биёен бозори Корвон, тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126-ум магазини Victoria's Secret. Интихоби хеле зиёди пижама, пенюар, такпуш ҳама чи ҳаст дар инҷа.